Сафарали ҷон ку ҳамон 6 моҳе ки ту дар карантин худи ҳамон Россияда Москвада рост кардам монди ку ҳамонҷо ана ма барои тура заҳмат кашида ина санг тӯб кардам ба арқам ҳами номалаку ҷелаком қади ҳами арқа каш када санг кашидам овардам ҳамиҷа хара кадагиюм оле барои ҳами дударханаи калидари ту кӯб бирем ку ҳамо ҳисобу дана ҳисоб кунем ку ҳамо барои дудархана калидари ту мерасона мерасона бобиҷон охи дудархона як калидор хай ку ҳамора гуфти се ку бирем ку я бубинем ку хая мерасона намерасона охи ку ман 6 моҳ да бовар кунӣ ҳами арқа каш када ҳами сангара кашидагим бовар кунида ина шералиҷон ина қариба ки расидем ҳами сангада насиб бошад ина ҷон охи наби заҳматҳо ҳамара барои худат кадагим барои унам дудархона калидарот ку ҳами арқа қати бовар кунӣ ки ма ҳами арқа қати меҳнат шилаи тавистон заҳмат кашида санг овардагим ина охи шер санга во